чаро наметавонанд ки аз замин даст кашида? Не ман нашаман не қиморбозани дусияи мардак ту уже чорум бор дуромади майзан аму шахсе ки дар таги дарахт хоб рафтааст. ба номи худо барномаро шурӯъ кардем. одат дар ҳама ҳаст, ҳатто дар ҳайвонҳо. аммо баъдан нафаро бо чизҳои нолозимӣ одат мекунанд. чизҳо зиёд ҳастанд, аммо мо се тоашро интихоб кардем ки атрофаш гап хоҳем зад. арақ, нашамандӣ ва бозиҳои қиморӣ. одат бо ин се чиз шуморо ба пастӣ мебарад ва ё бисёр нафарон азият мекашиданд ки яке аз хонаводашон майнӯш буд, арақнӯш, ки тамоми кӯшишҳоро мекарданд, аммо партофта наметавонист, ҳатто ба домулло ҳам мебурданд. дигаре нашамандӣ, хусусан байни ҷавонон, ва севум бошад ин бозиҳои қиморӣ. одат мекунанд пули калонро аз даст медиҳанд, қарздор мешаванд ва ҳатто қасд ба ҷони худ мекунанд. ва имрӯз равоншиноси ҷавоне пайдо шудааст ки мегӯяд ки инҳоро мешавад бозпас гардонид. бисёриҳо бовар надоранд, пас биёед мешунавем. Дадоҷонов Хусрав равоншинос ва тӯли чанд сол ҳам хатм кардаи Федератсияи Русия ва ҳам дар он ҷо камубеш кор карда ва пас аз ӯ Қазоқистон хато накунам, пас аз Қазоқистон ва ба Тоҷикистон омадан то ки паҳлӯи мо бошанд. акаи диловар ҳазор раҳмат ки моя дастгирӣ кардед, ташаккури зиёд ки ҳамин доғи рӯза бардоштед, возможност додост ки мо фаҳмонда диҳем барои мардуми худмо ки мо намиқам дар дигар давлатҳо Русия, Қазоқистон, ин ҳам дигар давлатҳо ҷиддӣ дида биромада истодаанд ҳамин масъалаи қиморбозӣ, майнӯшӣ, нашамандӣ бисёр специалистҳо бисёр шуда истодаанд ва ин мавзӯи ҷиддӣ дида истодаанд барои он ки оқибати ин чиз ё турма ё марг ё больница. чаро наметавонанд ки аз замин даст кашида? чӣ онҳоро намемонад? бубинед ки наметавонанд гапи падару модар барояшон сифр, ин сифр тамом, ҳатто баъдан чӣ ваъдаҳо мекунанд барои онҳо ки яъне ки инқадар ин қувва бузург аст, ё ки ин беморӣ бузург аст, ё ки ин намедонам ин дунбол, ин ҳарчи ки аст бузург аст, ки яъне ки қавӣ аст, ки намегузорад. бисёре ҳозир мардуми мо назарашон ба ин чиз ҳамчун касалӣ нест. назари мардуми мо ин як чизест ки одамизод худаш агар ҳамин сила воля мегӯям рӯзшива ба фикри ман ҳамин имон мегӯем мо ҳамин сила воля бошад мепартояд, всё бас мекунад. лекин мо ҳамин таҷриба ҳамин дида омада истодаем ки ҳамин аз агар гирем 100,000 кас як нафар ҳамин як мегӯям рӯзшива мегӯям душевный переворот мегӯям, ҳамин дирнаш ягон бунт переворот мешуд, одам баҳс мекунад. лекин аз 100,000ҳо як нафар як чизе мешавад ки ҳамин баҳс мекунад. лекин дигарон сила воля ягон чи тур номадост. баъзеон мегӯянд домуло барем, инҷа барем, масҷид барем, намоз хонад, кардади даст, ҳама кардади даст ҳамин корҳоя. домулоям бурдагӣ, масҷидам бурдагӣ, там ҳама ҷо нашуд. мемонад як чиз, ин касалӣ. бояд чихе мо бинем ки ин касалӣ ҳозир мардуми мо бисёри одамова ҳам ту касалӣ гӯем бовар намекунад. ҳам пример мебурам, обикновенный пример, касалӣ грипп, орри. барои касалӣ гуфтан мо чӣ мегӯем? аввал мегӯем ки касалӣ признак дорад, нишонаҳо дорад, то есть равиш дорад и афзоиш мегӯянд стадия дорад. аввал ин ҳамин гриппда камтар гулёму хориш мегирад, мо аҳамият наметем, мегӯем худаш мегузарад. баъд оста дуюм стадия мегузарад, кашл, атса медиҳем, насл, ина баъд мегӯем касал шудам. ин ҳамин хел зависимостам, ин ҳамин побандӣ мегӯем, зависимостам як ваи худаш дорад, признак дорад. признакҳо, намунаҳо, нишонаҳо, стадияҳо пайдо мешавад.
мо аҳамият намедем. Якум ман мегум ин касалие ки 4 сфера, якум 4 сфераи одам касал мешавад. Якум сфера ин ҷисмонӣ, физиология. Физиология барои мо ин касалӣ гуфтан мо бояд мо камтарак исбот кунем. Касалӣ якум стадияш ин когда вақте ки одам камтар менӯшад май, якум коре ки нӯшад защита пайдо мекунад организм, парто, дарди сар, и состояние безиб, и вот ина номаш организм защита дорад. Мегӯяд накун, ин барои ту нест, накун. Лекин мо аҳамият намедем. Баъд одам мегираду дуюмаша мехӯрад ки защита гум мешад. ина дуюм стадия бурафт. Дуюм стадия защита гум мешад, интерес пайдо мешад, шавқ пайдо мешад, комплексҳо гум мешад. Одам худша сабук ҳис мекунад, ман нағз зур. И баъд чӣ мешад? Стадия дуюм сеюм ба мегзарад. Сеюм стадия ин признакҳои сеюм стадия инаме ки одам шахс уже бе ҳамин чизам наметавонад. Яъне пайдо мешад тяга. Пайдо мешад уже сеюм стадия афзоиши ин касали физиологически да, ҷисмонӣ шуда. Тяга пайдо мешад бо лаҳҷаи берунӣ ки дигар ломка. Анамун ломка пайдо мешад. Яъне одам мешинад мегӯяд бе маям мушкил, бо маям мушкил. Яъне қатъи рақам ҳаёт вазбин ҳама ҷом дард дорад, беваям ҳама ҷом дард дорад. И анани сармирои асмаш чорум стадия ин физически шолиин соҳае ки физикологи ҷисмонӣ мо. Чорум стадия разрушения. То есть одам худвайронкунӣ мерад. Ҷигар, гурда, сар, ҳама организм ҷисми одам тамом разрушения да мерад. Анакун дуюм сферае ки мо дорем. Одамизоте ки ҳамин дар ҳар як одам, ҳар як шахсият ҳамин 4 сфера: физиология, психология, социум, то есть ҷамъият ва духовный часть. Духовносташ одама мебарад амиро то охира. Дуюм соҳа ин психология, психикаи одамизод. Нулевой стадия. Ман ба мегӯяд шахс дар наздам май менӯшад, ё ман мегӯм пеши ман нанӯш, ё мегӯм хай нӯшиди кори ман чи, рав надӯши. Фарқ хад нест. ин нулум стадия психология. Ина якум стадия бурафт. Ман мезанам ҳамун май, тарсгум, ҳаяҷон нест. Ман бемоҳу гап мезанам хати одамо. Ман хурсанд, напряжение надорам, ҳар хел фикрҳои бадгум. Ина психология ма гирифт май. Тамом. Якум стадия равиши касалӣ. Дуюм стадия мебиём, ман мебиём хонам камтар проблема, корам камтар проблема, ҷамъият кати камтар комплекс дорам, гап зада наметавонам, метарсам. И ман асабом чӣ мегӯяд? Рав камтар, анамун дорута хӯр, ҳама корот ҳал мешавад, ҳамаш нақз мешавад. И ман чӣ кор мекунам? Ман мерам мехӯрам. Сеюм стадия мегузарам. Сеюм стадия боз ҳамун стадияе ки ман тяга психически уже ломкаи психологӣ дорам. И у ломкаи психологӣ чӣ мегардам? Ман беарақ мешинам ё бенаркотик мешинам, берун омада наметавонам, ҷамъият рафта наметавонам, суҳбат падар модар наметавонам, бо зан фарзандон, бо ҳеҷ кас ягон нашаманд майхӯр наметавонад гап зада. Ӯ бе анон май ё бе наркотик ӯ асабӣ, хафа мешавад, зиқ мекунад, ҷанҷол мекунад, ҳамаша мекунад. Барои чӣ? Барои ки кала мегӯяд ту анамона мехӯрӣ, ҳамаш нағз мешавад. Ӯ мерад мехӯрад бо ҳамун состояние бе маям ганда, бо маям ганда. Ина мо омадем психологическишам исбот кардем ки стадия дорад, развитие дорад, толерантность дорад. И значит касалӣ. Ҷамъият чӣ мекунад? Аз ҷамъият дур. Бе ҷамъият ман. Ҷамъият нест. Кругам агар пеши гирду атрофам ҷамъият ҷуроҳом ҳамаш одамои солим, ақли солим буд, ҳама кор мекард. Акун ҷуроҳои ӯ наркоман арақхӯр ки одамоне ки менӯшанд, дузӣ мекунанд, мезананд, ҷамъият дигар шуд. Ӯ одам касалӣ шуд, аз ҷамъият берун шуд уже. Духовный частиша мегирем. Духовный частиша чӣ мешавад?
ҳар як нобе худованд ай хурдиму падар модар мекард ки падар модар мо як марҳал меган марҳал виҷдон метиҳад мо ёд метиҳад чӣ хел одами ӯҳдадор шудан дар ин ҳаёт дар кор чӣ хел ростгӯ ростқавл кирдорҳои нағз рафторои нағз ин ҳамин виҷдона ай хурдӣ мо падар модар бобо ошо мемонад ин зависимость чӣ кор мекунад ин ҳамин хел мо русида мегӯем каварная болезнь ки ин ҳамун чиз дар кор аст зависимость ин ҳамун чиз мебиёяд мегӯяд уже охирон стадия шуда мегӯяд гӯш кун мо вай намебинем барои чи вай дар калаи мо вай мегӯяд гӯш кун мехоҳӣ ман дозата тиям қавлата тем ада ростӣ рост гап мезанӣ модарат очат додагӣ чиза тем ман метиҳам як доза ӯ меистад метиҳад чӣ хел метиҳад мебиёд модараш дурӯғ мегӯяд аз хонаш чиз медӯзад модараш ҷанҷол мекунад ҷуроҳош дурӯғ мегӯяд бархотири пул бархотири виҷдона мефурӯшад ивод охирон стадияда одам на бевиҷдон на беимон бехона бедар бепадар бемодар ҳамаи фурӯхт барои як май барои як наша инамо қиморбозӣ ҳама минус қиморбозӣ вообще як фурӯхт и охиронам мешинад ҳичи надорад бо ҳамун гап мебиёд дар сар ина дидӣ мегӯ ҳеҷ кас нест як ман ҳастам ту ҳастӣ ман туя намондам мегӯяд ман ҳамин ин чанд сол моқатӣ наркотик бошад наркотик арақ бошад арақ мегӯяд ман қатӣ туя ина модарат атурӯ гардон фарзандат атурӯ гардон ҷуроҳот ҳатван буд лекин ман нагардонам ин охирон стадияда ин стадие ки саморазрушение мегӯяд худкушӣ мемерад одам наркоман передозировка мегӯяд бисёр мезинад мурам беҳтар мафта ин ҳамун калада гап мебиёд ҳамун зависими личность мегӯем нобуд мекунад мегӯяд биё ҷонтаде охирон дозае гир ҷонтаде чӣ такор зиндагӣ кардан ки агар фарзанд нест падар нест ҳама атурӯ гардан бо ин стадияош ин ҳамин хел исбот карда шудааст ки ин касалӣ 4 соат инамиҳо чӣ хеле ки фаҳмодем сфера мегардишуда физически социальный психически духовный ҳамин 4 соат касал мешавад ҳозир мо равоншиносо ҳамин чиза чанд практикода таҷрибода ман дида омадам ки чи ба мисол наркология ҳаст мебаранд хунша тоза мекунанд намешавад бо мебурад мезанад барои чи барои он ки охи як соҳаша соз мекунанд ҷисмониша соз мекунанд унҷа бо 3 соҳаи касал дорад психологический социальный и духовный анакун ҳозир мисол ҳамин центрот клиникао кушода шудааст унҷа чӣ кор мекунем мо мегирем ҳамин 4 соҳа ки кор мекунем 4 соҳае ки касал шудааст мо кор мекунем основной барои ҳамин мо як вақт ҳаста ку бепир марав ки дар амони гарчанд ки скардари замони пир гуфта кун одаме ки таҷрибадор аст одаме ки таҷрибаи рӯзе дида омадааст ҳамун таҷрибаи одамое дида мо омадем ки мешавад когда ҳамчу ба ин чиз касалӣ мо относиться мекунем мешавад чӣ кор бояд кард оё чӣ гуне ки дар оғоз гуфтем ки ман ростӣ дар ҳамсоягӣ дорам дар дӯстӣ дорам ҳар нафаре ки тамошобин ҳаст донанд як нафаре ки дар ҳамин чиз вобаста шуданд ё дар ҳамин беморӣ ҳастанд бечораҳо мебаранд чӣ гуне ки гуфте хона иваз мекунанд мехобонанд ин мекунанд беҳуш мекунанд намешавад мегӯянд домуло кунед муллохонӣ мекунанд ин тамоми роҳҳоро бечораҳо мегузаранд мебаранд истифода мебаранд аммо кам натиҷа мегиранд натиҷа мешавад аммо бениҳоят кам чӣ бояд кард роҳи ҳал ҳаст ҳақиқатан ба ҳаст одамо ҳаст ки наметавонад мехоҳад маҷбур мебиёяд гирья мекунад пеш падар модар пеш духтуро чанд нафар меранд наметавонад барои он ки шинос не бо касалӣ шинос не ман бо чӣ хеле гуфтам мо медонем ки орви грипп чӣ хел
табобаташ аст, у грип, у чия мегирад, там бактерия, вот инфекция. Инч хел намедонад. Ҳамин як ҳар як шахс, ҳар як одамизод дар ақли худ як механизм дорад. Механизм разум мегӯяд равоншиносон дар расме. Механизм защитный механизм. Он чизе ки моро муҳофизат мекунад. Они зависимиҳо вот ҳамин механизм ақрабак ҳамчун ақрабаки соат кор мекунад. Ин ҳамун вайрон шудааст. Вайрон шудагӣ баъд чӣ мегӯяд ва механизм ба ҷое ки он чизе ки дар ҳақиқат шуда истодааст дар ҳаёти ӯ, ин ҳамун механизм бо хатогӣ ба ӯ метиҳад информатсия. Мисол мешавад ки савол метиҳад падар модар, фарзанд бачаам мегӯяд ту барои чӣ нашая мезанӣ, наркотика мезанӣ. Ӯ защита ҳам кор мекунад ки мегӯяд намегӯяд барои он ки ман наркоман, барои ки ман зависимӣ, намегӯяд. ӯ худи одамро муҳофизат мекунад аз ин чиз, барои он ки эҳсосоти ганда набинад дар одам, эҳсосоти негативни чувств накунад. Мегӯяд ки ман мезанам барои он ки корам нест, ман мезанам барои он ки шумо мана намефаҳмед, ман мезанам ки барои он ки фақат хона ҷангҷол. Ҳама айбдор, вес дунё айбдор, лекин одаме ки шахсе ки мезанад ӯ айбдор нест. Наркотик айбдор нест, май айбдор нест. ё масалан қиморро гирем, мегӯяд ту чӣ қимор бозӣ мекунед, ҳама чӣ дори, хона дори, мошин дори. Мегӯяд падарам контрол мекунад, модарам контрол мекунад, суми даркорима наметиҳад, чизи даркорима гирифта наметавонам. Ҳод мегзарад, бо ҳама чиз обеспечит мекунад. Бечора падар модар мегӯяд ма бачаам, ана мошин, ма магазин, ма кор, ина ёру дӯст, ина ёр рафиқ. Бо мерад, бо мекунад ам корша. Барои чӣ? Барои он ки мо як разуму як вачи дорад, ақламу, мозгамо як химическое вещество дорад, номаш эндорфин, медицинскиш мегӯем эндорфин. Ин як чизест ки худованд мехе офаридааст ки мо як кор мекунем, мисол машқ мерем, баъди машқ медорем оби хунук обозӣ мекунем, адреналин пайдо мешавад, эндорфин меган гармон шасти, серотонин пайдо мешавад. Ё мерем як кас ёрдам мекунем, як одами пирда ёрдам мекунем, ё як камбизоат ба ёрдам мекунем, ё мерем модара насиҳатиша мегирем, ёрдам мекунем. хулос и калаи мо серотонин, гармон шасти меган ҷудо мекунад, лекин вай ҳамин хисвоисташа камтарак ҷудо мекунад. Акин бузурги худованд ҳам хикади камтарак бисёр не, штоб может бит барои штоб одамизод бисёртар ҳамин корро кунад, бисёртар гирад. Лекин мо чӣ одамое ки побанд шуданд аз ин чиз, якта доза майзанад, ин ҳамун гармон шасте ранги як стакан, як бокал ҷудо мешавад. Бах и калаи одам одат мекунад ин чизро. Мегӯяд ман ба ин ҳамун дозаё, мегӯяд ҳамун дозаё. Барои вай дозаи мо естественный пут кати ёфтан, мо бояд рӯзи дароз кори нағз, там машқ, ягон чизое кунем ки мо ва вай доза пайдо шавад. Лекин дига намешавад. И одам побанд мешавад. ҳатто ғуломам мегӯям, ғулом мешавад. Мерад як бокал меган, як бокал менӯшад, нест вай доза нест уже. Вай нест, вай серотонин, гармон шаста нест. Мегӯяд ду бокал менӯшад, бо нест, як бутилка менӯшад, бо нест. Ина тамом. Меган наркомано, ако мо бисёр кор карда месим, лаҳҷаҳои ваоя ёд мегирем, меган вай гонка, аз қафои кайф, гонка меган. Аз қафош медаванд, ковам меёвам гуфта, лекин афсус намеёвад. Ӯ ғулом шуд, тамом. Мақсад именно барои ҳамин чиз ҳам қиморбозам чо мекунад, ӯ уже қиморбоз барои буридан намерад, уже барои ҳамту пул додан мерад. ҳамту мерад, амин мебинем таҷрибада мепурсем, патсиентон мепурсем, чӣ хел бозӣ мекардем? Мегӯяд мерам
сума метиҳам, мегӯяд бой додӣ. Ман вай калимаи бой додӣ шунидам, мегӯяд ҳозир бо сум меберам, мегӯям бо сум меберам, бо бой додӣ ҳозир бо сум меберам, бо сум меберам. Ин ҳамун процесс мобайнда рафтан, сум ёфтан, кофтан, дурӯғ гуфтан, фиреб кардан, дузӣ кардан, аз хона чиза баровардан, ин ҳамин чиз мағзи сари одамда гармон медорад. Ин адреналин ҷудо мешавад, одам азарт медорад. Ин ҳамин процесс ӯҳора ҳамчун як қиморбоз, ҳамчун як наркоман, когда дозаша мезанад, ин ҳамин процесс барои қиморбоз адреналин аст. Ва бой дод фарқш нест, бурид фарқаш нест. Ин ҳамин процесси ки дар мобайн мешавад, дузӣ, фиребгарӣ, ин ҳаминаш адреналин, гармон шастия, бах, дозаи баланд, одам настроенияш дигар. Майзан ҳам ҳамин. Барои аком саволи мо ки буд, барои чӣ наметонанд, барои он ки мо мегӯем фикронӣ мишления, ақраби ки фикронӣ вайрон шуда. Вайрон аст. Ӯро ӯ наметавонад дида, ӯ фикр мекунад ки душман дар дигар ҷо. Душман ин идораи букмекерӣ фикр мекунад. Душман ин ҳамун одаме ки шахсе ки ба ӯ наша медиҳад, шахсе ки ба ӯ май мерезад, ин ҳамун душман аст. Ва одам шахс бояд қабул кунад ки акум ӯ уже побанд шуд, ӯ ғулом шуд. ҳаёти ӯ неуправляемӣ шуд. ҳаёти ӯ шахс бояд қабул кунад, эҳсос кунад ки ҳаёти ӯ дигар дар дасти вай нест. ҳаёти ӯ дар дасти ин ҳамун қимору ин ҳамун номаш чӣ нашаю май аст. Ягон бор ягон шахс намехоҳад ки худша ганда бинад дар назари худаш. Ин ҳамун зашита кор медорояд. Зависими одам ада ҳамун заштиташ бо сахттар аст. Намемонад ки одам худша дар ҳақиқат ҳамчун як наркоман, ҳамчун як игроман, ҳамчун як алкоголик бинад. Барои чӣ? Барои он ки дар аз хурди омон мо гуфтагианд ки одами ганда аст, алкоголик, наркоман одами паст аст, қиморбоз одами паст аст. ин ҳамун чиз мо намемонад ки мо ҳар як шахсе ки побанд шуд ба ин чизо намемонад ки қабул кунад ки худаш мехел. Чӣ хел вай кор мекунад, когда мо савол метем, ту арақа шабу рӯз мехӯрӣ, ту алкоголик шудӣ, майзан шудӣ? Мегӯяд не. Ман мегӯям барои чӣ не? Мегӯяд майзан ӯ ҳамун шахсе ки дар таги дарахт дар изоруш мизаҳ кардааст, хоб рафтааст, ин ҳамун алкоголик аст. Ман не. Ё мепурсӣ наркоман, ту бор зади наша уже, ту наркоман. Нашаманд? Ту мегӯяд не, ман нашаманд не. Нашаманд ки нашаманд ӯ шахсе ки ӯ кол мекунад, ӯ шахсе ки там кашиданда мерад, алафи калафкаш, ӯ наркомане ки мезанад. Ё қиморбоза мепурсӣ, эй мардак, ту уже чорум бор диромадӣ, чорум бор сум бой додӣ? Не мегӯяд, қиморбоз ӯ занша бой додааст, там хонаша бой додааст. Ман ҳозир ҳам ту просто барои развлечение. Инабад як фақат ман гап мезанам ҳамун одамода ки мисалан мегӯям ки ман як бор сигарет кашам, ман сигаркаш мешавам. мегӯян сигаркаш номаш. Одаме ки як пиёла май хӯрд, ӯ дигар ном надорад, ӯ алкоголик аст. фарқаш не. Дуз ки як бор дуз аст. Чӣ вай бо дигар ном мемонем? Наркоман як бор наша алаф аст, дигар аст, вай бало аст, таблетка аст, ӯзи бисёр ин таблеткаҳо шудаги аптечне. Ӯ наркоман тамом. Просто ин ҳамун зашита мо баъд ҳамин хел кор мекунад ки дигар касо айбдор мекунад. Чӯра зади? Айбдор ҷурам оварда дод. Айбдор падарам мана контрол мекунад, ман дигар хона намебинам. Айбдор модарам мана фақат. Ин ҳамин ҳама айбдор, ҳама вай ман айбдор не. Ин ҳамин зашита аст. ҳазор сухан ҷо як натиҷаро намегирад. оё шумо нафареро ҳамин тавр яъне ки наҷот додаед? чанд нафар ҳастанд? яъне ки чанд нафарро шумо наҷот додед? умуман дар Тоҷикистон чанд сол аст ки кору фаъолият доред ва чӣ гуна натиҷа дод? мардум чӣ гуна қабул кард? мо тӯли 9 моҳ дар Тоҷикистон
فعالیت سر کردیم. در مبین 9 ماه با ما حتی نکنم 30 نفر آمدن، برای اینکه ما رو نمیدونن که ما تشکیل یافتیم و شادش روی کار فعالیت بودیم. اهم افکتیو نیمیت در میروای حضور رفته است 12 قدم میگن، نامش هم خیلی موندگی 12 قدم باید آدمی پابند شده غلام، یعنی 12 قدم ماند برای آزاد شدن از این چیز. من کوتاه مختصر یکم قدمش میگم چی افتاده است. میام قدم این پروگرام این تراپیه، پسیخوتراپیه میگن. تو است پسیخوتراپی این هم روحان عقلانی جسمانی ما کار میکنیم، پانس ازمینینی میداریم آدم به. پسیخوتراپی یکم قدمی میماندگیش به آزادی میگه. شخصی که زویسی اومده است قبول کن، признавать کن что tu алкоголик, что tu наркоман, что tu قمارباز. برای چی؟ برای اینکه 10 سال اگر در употребление باشد، یک بار شخص الکلی بونده تو الکلی بود میزند خطی جمع میکند بونده. ما میکنیم نه برات تو признавать کن، تو قبول کن که تو الکلی، تو قبول کن که تو کسل. این بعد когда قبول میکنی تو الکلی، قبول میکنی تو کسل، قبول میکنی که حیات تو уже не управляемый، بعد تو درنکی احساساً وجوداً یاردم کاوی میداره. بعد تو میگی من یاردم کن که من برام. این بعد ما یکم قدمی که میموند алкоголик این признание میده. признание факта того что اقرار شد. دومش یاردم پرسیدن، چون که نمیپرسد و سفرمیروش دیگه شخصی پابنده سفرمیروش دیگه و یاردم نپرسد. این بعد این همین 12 قدم تراپی داریم. سیومش میگم حیات خود رو خداوند سپردن. بعد میگه که من نمیتونم، من حرکت میکنم لیکن خداوند من به قوت میدهد. در همین داخل تاجیکستان هم قمارباز برآوردیم که حیاتش نقص با عائله خرسندی خوشبختانه زندگی دارد. مایزن هم برآوردیم که تا 10 سال 15 سال مایزن بود، 3 4 5 بار نارکولوژی خواب کرده بود یاردم نداد. اینم میگن یک کدیرافکا هم کرده بود یاردم نداده بود. ما اومد شفایات خداوند اکرم ما کردیم. این نارکمان هم خدا به شکر برآمد. سال شد 10 سال 15 سال نارکمانی میکرد. از همون آسانش سر کردگی گفتی گپامون الاف بانک آنها رو آوردن در کار، مجبور کردن در کار برای آنکه عاقبت یک مرگ، بلنیسه یا ترمن.